дар зимистон ҷамъияти мотоциклронои ҷумҳурии Тоҷикистон якумин бор аст ки ҳамин хел чорабинӣ пешбинӣ кардем. Намуди сноуборд дар Тоҷикистон на он қадар инкишоф ёфтааст, бинобар ҳамин мо мутахассисоро аз хориҷи кишвар таклиф кардем ки каме нишон диҳанд бо чӣ гуна ин намуди варзиш дар дунё тараққӣ ёфтааст ва мо ҳаракат мекунем сол аз сол ҳамин намуди варзишро, сноубордингро дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон тараққӣ мекунем. дар Тоҷикистон замина барои рушду нумӯи сноубординг падидаи навест ки он аз ҷониби ҷамъияти мотоциклронони кишвар роҳандозӣ гардид. дар маҷмӯаи лижаронии сафеддараки беҳтарин имконият барои равнақ додани варзишҳои зимистона фароҳам аст. хишти нахустин барои ривоҷи як риштаи маъмули варзиш ки шомили бозиҳои олимпӣ гузошта шуд. ин риштаи варзиш токунун дар кишвари мо чашмрас нест, вале инфраструктура барои ҷорӣ кардани он мавҷуд аст ки аллакай қадамҳои аввал гузошта мешавад. дар ҳамоиши ташкилнамудаи ҷамъияти мотоциклронони кишвар варзишгарон ва мутахассисон аз хориҷи кишвар даъват гардида барои гузоштани қадамҳои аввал ҷиҳати ин риштаи варзиш тавсияву маслиҳатҳои судманд доданд. се тан аз лижаронони ҳирфавӣ ки бо даъвати вижаи масъулин ба ин диёри сафедпӯши Тоҷикистон ташриф оварданд, бидуни чуну чаро метавон иқрор омад ки эшон аз табиати мусоиду шароити хуби фароҳами ин мавзеъ фақат роҳату ҳаловат диданду ба қадри нуқтаи ниҳоии эътимоду боварӣ арзи изҳору сипос баён доштанд. Я впервые в Таджикистане и очень восхищен этой страной. Здесь невероятно красивые горы, что для меня и важно. Превосходный рельеф у горы. Очень здорово кататься, много пухлого, хорошего снега. То есть сноубордист и любой лыжник испытает здесь настоящее наслаждение от катания. Потенциал есть, и эта горнолыжка как раз-таки примет огромное участие, я считаю, в развитии, потому что у нее огромный потенциал. Здесь можно развивать направление трасс, можно строить крутые парки сноубордические, потому что рельеф позволяет. И если заняться этим, то в Таджикистане может очень хорошо развиться сноубординг. агар сари мақсаду масъалаи асосӣ баргардем, риштаи сноубординг ки феълан дар кишвари мо дар ҳоли тавлид аст, ин рӯззабонон мехоҳанд то воридшавии он ба Тоҷикистон нозикиву розу ниёзи риштаро ба варзишгарони наврустаи мо омӯзонанд. ин омил тибқи нақша ба ҳадаф расидани мақсаду ниятҳои дар пешбурда мебошад ва ҳамзамон ба воситаи роҳандозии чунин ҳамоишҳо мавзеъҳои сайёҳии кишвар ба хориҷиён муаррифӣ мегардад. ҷамъияти мотоциклронои ҷумҳурии Тоҷикистон хостанд дар чаҳорчӯбаи иқдоми пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ки пешниҳод карда буданд солҳои 2018-2021 солҳои рушди, инчунин рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон эълон шудааст. Бинобар ҳамин ин ҷомъомадро мо пешбинӣ кардем. меҳмононро аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз Федератсияи Русия, спортсменои Федератсияи Русияро таклиф кардем ки ба ҳамдиёрони мо нишон диҳем ки ҳамин машғулият бо сноуборд дар ҷаҳон чӣ хел рушд гирифтааст ва инчунин дар Тоҷикистони мо низ рушд гирад ва меҳмонон аз хориҷа бинанд ки то чӣ дараҷа Тоҷикистони имрӯзаи мо рушд гирифтааст, тараққӣ кардааст. профессионалҳо, спортсменҳо аз Федератсияи Русия як баҳои аъло доданд ба ҳамин комплекси Сафеддара. бисёр хурсанд шуданд ки мо онҳоро таклиф кардем. бино ба иқрори як ида варзишгарони риштаи байкертозӣ,
дар фасли сармо имкониятҳо барои машғул шудан ба мотоциклронӣ кам аст ва барои рушду инкишоф ва сайқалу суфтагардонии ҳунару маҳорату малака бояд ба дигар шева машғулиятро пиёда кард то таҷриба кофӣ бошад. манзури онҳо ба роҳ мондани риштаи дигари варзиши зимистона дар шумули сноубординг буда метавонад ки феълан дар ҳамин фасл ба мавзеи яхдозии сафеддара ворид гардид ва дар ҳоли ҳозир як зумра варзишгарони мо омодаи ин риштаро омӯхтан доранд. тибқи хулосаи клуби мотоциклронӣ дар фурсату фосилаи фаротари чанд соли охир ба ҷиҳати аз таъмиру тармими хусифат бархурдор будани сафеддара ҳушу гӯши зумра сайёҳони кишварҳои ҳамсояву дурро ба худ кашид ки ин омил баҳри пешрафту инкишофи бемайлони соҳаи сайёҳӣ ба виҷа варзишҳои зимистона дар кишвар мусоидати фаъол мекунад. Нас пригласили наши братья таджики, и в частности это Motolife TJ и клуб Ирбис. Мы были очень рады такому приглашению. Мы впервые тут, вообще можно сказать, и в Таджикистане, и в этом прекрасном курорте. Нам пока очень нравится. Все, честно говоря, мы не ожидали, что будет вот такой вот комплекс, что будут такие вот канатные дороги, трассы хорошие, погода тоже замечательная. Вчера солнечно было, а сегодня вот такой вот снежок идет. Мелкий снежок, мелкий очень снежок, так приятный. Да, потому что тем, которые катаются, нам очень важно, чтобы пухлячок был, а не то, чтобы тут лед, да, на льду очень много людей падает. банду усулҳои фарохи донистаашонро ки ҳамвора мутахассисони кордони Русия ба тариқи иҷрои амалҳои зебо манзури мардум месохтанд, аз ин дигар шавқу шӯру маҳорати варзишгарони мо боло гирифту мехостанд дар якҷоягӣ бо дӯстони узбеки хеш нозикиҳои ин риштаи варзишро жарфтар аз бар намоянд. Такими горами это просто... Тут огромнейший потенциал. И такие комплексы, которые вы настроили, это... Тут даже мало сказать потенциал. У вас огромнейший он. Поэтому самое главное, вот сейчас, во-первых, открыли границы. Мы вот раньше не могли к вам приехать, потому что была виза. Сейчас визу отменили, мы можем приехать в гости в любое время к вам. Мы можем приезжать, мы будем приезжать, и мы приезжаем. Даже когда были визы, мы все равно старались проезжать, потому что нашим братьям с Таджикистана такое гостеприимство, которое они оказывают, это просто невозможно передать словами. дар ин радифу росто агар пиромуни рушди бесобиқаи сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ ва фароҳамии шароити мусоид ҳарф занем, сайёҳоне аз кишварҳои мухталифи олам ки баҳри ошноӣ ба табиати гардоносҳои Тоҷикистон қадам ранҷа мекунанд, фақат ва фақат роҳат мебинанд. мавзеи хушманзараи сафедпӯши сафеддара ки дар гузораи арзи ҳастӣ доштанаш ҳамакунун дар фурсати чанд соли охир тавонист шумораи дӯстдорону ҳаводоронашро ба маротиб боло барад. ҳамасола ба ин макон даҳҳо хориҷиён барои истироҳат меоянд ки ин барои рушди сайёҳии мамлакат як такони бузурге хоҳад бахшид. риштаи сноубординг имрӯз дар ҷаҳон маҳбубияти зиёд дорад ва ин иқдоми пешгирифтаи ҷамъияти мотоциклронони тоҷик барои эҳёи боз як риштаи варзиши олимпӣ заминаи хуб мегузорад. чун ин нахустин мастер-класс дар кишвар ба ҳисоб меравад, аз ин ба баъд ташкилкунандагон тасмим доранд ки дар минбаъд низ чунин ҳамоишҳои омӯзиширо роҳандозӣ намоянд то дар кишвар намудҳои варзиши зимистона бештар рушд ёбад.